суба хайр тамошобинони азиз, созе назан саломати хубай пеши апай назокат омадагиам нигоҳ кунед. Ҳама чӣ овардагиантона аз киртапочҳои 50 сомона сар карда ба тамоми намуди киртои вечерни нигоҳ кунед. Чӣ хел бори фасон овардиан. Марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор. Рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. Доставка дар кор боша. Марҳамат муроҷиат кунед. Киртапочҳои фасони дубайски духтарако ина марҳамат сангчадор бинед чӣ хушрӯ духтагиай бо акция рафтаистай бори новинка 130 сомон ира бинед паплинаки духтаги тайёрак қолаби сангша бинед духтарои қа хушрӯвай марҳамат иша 18 фасона иша 18 фасон ҳамаша 140 сомон кардагиан 130 сомон кардагиан дар ҷои апай назокат марҳамат духтаро беҳтарин варианто размерашон чӣ хел боша размерашон I48 то 56 аст. ва диден духтарако то 56 размер аст I48 то 56 размер аст ина размерои калонам доштиян диден беҳад хушрӯ брукакошон кати фасоншам аҷоибот 130 сомон ҳамагӣ марҳамат бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат иқа киртои фасон омадаи духтарако нигоҳ кунен дар ҷои апай назокат беҳад новинкаҳои хушрӯ омадагай хушрӯгиша бинен охи бо нархша намеген аксияи до нарафтестай 140 сомон кардагиан мана иваёи ипекам ҳастай диден гулои ипекам ҳастай аҷоиб хушрӯ материалошам фасон сангчадорак кадомеша мегирен ина моделора бинед чӣ хел бисёрай кадомеша мегирен ҳамагӣ 140 сомон ина ҷада гулои ипекам ҳастай гулои доингам аст италиянкашам ҳаст нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯ размеро бошад то 58 размер меёбед мана иша 18 фасона иша 18 фасон нархошон ҳамаш 140 сомона бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат духтарако омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд биненда иқа хушрӯ иқа фасон инами сиёҳш бо аҷоибот бовар кунед стилиш хушрӯай турецкий стил мана марҳамат дар кортон боша 140 сомонӣ бо хоҳиши зиёди шумо духтаракои азиз нигоҳ кунен апай назокат шумода киртои фасони идона овардагай нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯчаанд 200 сомон ина беҳад хушрӯанд копия люксои туркиян мана материалошам аҷоибот прадаяй чияй материалош хушрӯвай дар ҳақиқат ҳам дар тобистонам мешавад пӯшида ҳозирам ба ҳазур мепӯшен диден расветкои беҳад фасон дора инаи моделш бо дига хелай инаи моделш ҳамҷада се моделай умумӣ нархошон 200 сомон размерошон ҳамаш ҳастай то 58 размер меёбен ина бинен иқа хушрӯа пад бренди ҳермесай диден дута расветка баъд инаи модело 200 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат инами киртора дестен духтарако марҳамат инами қатор ҳамаш баъд қисми боло аксия рафтестай дар ҷои апай назокат ина киртапочҳои фасон 100 сомон кардагиан мана марҳамат бинен ҷада бо маечниёшам аст чӣ хел хушрӯанира бинен духтаро 100 сомон ҳам маечни ҳам спортсилои болора бинен чӣ хел хушрӯ ҳамаш 100 сомонӣ аксияи беҳтарин марҳамат кадомеша мегирен 100 сомонӣ бозори Корвон даян тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат иҷада бо гирбишиншам аста диден инаиш бо гирбишинай материалош фасон сангчадор бе сангча чӣ намуде дар корайтона 100 сомон шудагай аксияи дона бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат беҳтарин интихоб духтарако баъд инчунин инаи двойкора арзон кардагиан 160 сомон инаи моделош 160 сомон шудак баъд инаи блесдорошай ку полосати духтаро 130 сомон мана иноша бошад 130 сомон кардагиан марҳамат дар кортон боша биёен як боракак нигоҳ кунен да духтарако чӣ хел двойкачои фасон омадай дар ҷои апай назокат ина марҳамат беҳад хушрӯанд сабукаки хушрӯанд ҳамаша 140 сомон мана ин модело ҳамаша 140 сомонӣ беҳад моделакои фасони хушрӯ духтаро марҳамат биёен инай болопӯшакоям инаи болопӯшакорам бинен духтарако чӣ хел хушрӯ материалошон ба фикрам ваяй
Прадаяй мана тобистондаям мепуши ба 1000 ҳозирам ба 1000 мепушен 140 сомон ино бошад шарфдоро киртои шарфдора бинен се расветкаи фасон омадай шарфошон кати материалшон Прада нархаш боша 130 сомон бо иш диден ҳама чиро арзон кардагия пай назокат марамад омада аз наздик бо бинен борошона бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор марҳамат биёен и киртапочара диден духтаро бори новинка беҳад хушрӯ бори новинка я пай назокат 120 сомон шудагия диден чихи фасонакай и қисма бинен да амҷа чизе ки мебинен ҳози аксияи калон рафтаестай 120 сомони инами двойкачиҳошонам хушрӯй астай ки мана марҳамат рукошон кати 120 сомон ина тигровкаям фасонай хулас кадомиша ки мегирен 120 сомони ҳамагӣ бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор болобудагиё чанд сомон айне болобудагиёш боша бо 100 сомонӣ будиян диден киртои фасон иҷада бо детскишам астай детскиёш 40 сомон марамад духтарако интихоби хеле зиёду нархҳои дастрас дар ҷои апаи назокат ина иҷоҳо чанданд иҷара биненда распродажа акция ҳамаш 100 сомон ана иҷада нигоҳ кунен духтаро болопуш двойка ҳар он чизе ки мебинен грандиозная акция рафтестай 100 сомон элон духтаракое ки двойка интизор буден ина двойкачои фасон омадагия инами қадаре ки дидестен ҳамаш двойкаанд сабука ки хушрӯ 50 сомон марамад каседа дар корай пеши апай назокат биёен ина беҳад фасончоора гилои хушрӯра овардаи 50 сомонӣ бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор нигоҳ кунен охи чӣ хушрӯая размерошон стандартая минора размер катиай то чанда ва нигоҳ кунен то 60 размер будай духтарако ай 46 то 60 ина тигровка ай ҳами тигр нигоҳ кунен да чангилай беҳад гилои хушрӯи касае ки тигр дост доракан ина тигрои фасон овардагиан биёен ай наздик бинен бо ина бинен Луи Витон пад бренд диор овардиян Луи Витон хулас ино ҳамаш нархошон ина адраси овардагиан ҳамаш нархошон 50 сомон ина фендишам ҳастай кадомеша мебинен яктай ба яктай нишон дода намеша духтаро бор бисёри бада ина марамад азан амиҷа умумӣ нигоҳ кунен да хитон маълумай 50 сомони киртапочаи фасони духтагӣ хушрӯ бо нархи дастрас иҷада бо пачка ҳастай духтаро ина нигоҳ кунен гилои ипекшам ҳаст дидем ваиша бинен духтаро гилои ипек мана чандта рангуш омадагиай кадомеша ки мегирен 50 сомон ира бинен беҳад хушрӯ баъд медонен бурук овардагиам бурукҳои фасон бурукҳои падбренд ҳам сиёҳош ҳастай ҳамане хеле вайёш аст падбренд нархошон 40 сомон ина хушрӯа духтаро ира бинен 40 сомон материалошон Прадая хушрӯи материалошон чӣ намешава шута мепушен баъд иҷада инчунин двойкорам аксия эълон кардагиан имҷа чизе мебинен 130 сомон мана кожиниш ҳастай мана нигоҳ кунен двойкои киртагиш ҳастай хулас ҳамаш новинка ҳамаш нархҳои беҳад арзон дар ҷои апаи назокат рақамашон аст дар рӯи экран омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд